Assalomu alaykum baradaru tamoshoyi baradaru chigirdi didingiz. Рости гап чиқали ки медонед хай кадомед ки вақт дорен ба зулен видеоро тамошо кунед яда чиро бегум кадомед ки агар сарусима бошед беҳуда вақтона сарф накунед чиқали ки медонед як 3 ҳафта бори ма фаъолият надоштам ба ютуб набудам ҳатто ватсапам ҳам кор намекард. хоб бародаро рости гап телефони ма бу қадар гарон нест, телефони ма арзона китайския бигем. телефони китайскиро хитон медонед ки чӣ хел телефон ай. як рӯз бигем як 3 ҳафта зиёд шида 3 ҳафта пеш худай худ телефоном бигем мурдак хомӯш шид. вақте гиёнаш кардам ким чӣ нависонда михел баъда михел оке бировард манам оке кардам нафаҳмида хай ман нафаҳмидам чӣ нависондагия оке кардам дар ҳамон ҳолат телефон бо як бурга мурда гирён шид. мебинам пластифика мебинам ку мезаниш мисли амтари бори дар телефоном на ягон видеоай на ягон суратай на ватсапай на имо тикток инстаграм ягон чи нест. хоб ҳатто аккаунт надорад. ранге ки телефона нав ай коробка мехари мисли ҳамун шидагия. баъд ман чӣ кор кардам гирифтам ай сари нав аккаунти ҳами пештара ки телефон дар буд ҳамуро қабул накард. рости гап аккаунти нав худам создат кардам. ана бигем ки ютуб времени ютуб ай сари нав создат кардам телефон барои тамошо кардан. леки ватсап ма натунистам. хулоса ки ютуби ки ами бобоҷон медиҳай ирам нашид. ана баъд хулоса ки як ба рақамҳои модарам қатӣ очам қатӣ якта ватсап времени барои хона гап задан шудум бо дар ҳами телефон 3 ҳафта зиёд фақат хона гап задам дига ягон кас ватсапи маро надошт то қая номерои хона. хулоса ки баъд як дурӯғунашам 4 рӯз пеш 4 рӯз пеш ман чӣ кардам ватсапи ҳамун пешинама барқарор кардам бо вастанавид кардам бародаро. хай бо бародаро ҳозир бо связда буромесан ҳамун одамои пеш будан ҳамин хашбезеб ки ватсапи ма дар 600 нафар зиёд буд тох чун агар ма дар нанависонанд ма ягон тавра ёфта нависонда наметавонам. ҳамиш камтар мушкилӣ буд ки алҳамдулиллоҳ бо ҳамун нафаро чун пайдо шиданд ма дар нависондан бо ина ҳамаш пайдо шиданд. хоб бародарҷоно баъд ҳамин шав як илоҷ карда истизам як гала даводав дошт. хуби кор ҳамин буд ки ма аккаунтма бигем пешинама медонистам логен пароли канали бобоҷон медиҳра медонистам ҳамиш ма дар хуб шида. леки рост шавгум инстаграм тикток ма ҳамин хел барои пешбарӣ просто барои тамошо шуда будам. леки ба сол мо намедромадам нобудиҳо активаташон ба худо. ҳамин ютуб основной ма дар ютубае ки логен парол ма нависондагӣ дорам ҳарчира ки боқӣ шодамош бо ина фаъолият кардесай. дар ин байн бигем узри зиёд ки ма иди қурбонда ягонтаи шуморо видео карда табрик карда натонистам. хайна идам гарчанде гузашта боша барои мусалмоно олиам ҳамчун ид ҳар рӯз барои мусалмон идай. як бор бо ина иди гузашта ҳаматон иди қурбон ба ҳамаи шумо муборак боша бародарои ма тамошобинои ма. хай бародаро хоҳиш мекунам ачки ки дар чашми ма мебинед ҳамчун ноҳурматӣ беэҳтиромӣ қабул накунед чунки автобус зиёд гармай чашма мезанад. ба ӯ хотир ма накора мондагиам ачки мондагиам. хоҳиш мекунам ки ҳамчун ноҳурматӣ беэҳтиромӣ қабул накунед ин чиза. медонам оли баъзеҳо мегӯянд мемри аммо ачкита бигирвад гап занӣ рости гап зиёд гармай чашмота мезана вақти гап заданда чашмота нимкола шода гап мезанӣ. ба ӯ хотир ма ҳами айнакора монда гап задестам. я ҳисоби такаббурӣ нест ҳисоби ягон чи ҳам нест фақат сабабиш ҳамин автоби гармай. мода соат 12:22 таҷикистон 2:25. хай бародарон ин ҳами қаррае ки ман омадам ин ҳай тарафамда мебинед
як фабрикаи калонай ай тарафам ҷои барқ тақсим кунӣ ҳами чиё ай барқ тақсим мекуна ҳамаи фабрикаҳо да иҷа хеле зиёд фабрикаҳо аст баъзешон светҳои шамолӣ аст ку бодӣ аю хеле барқ мегиранд баъзеш офтобӣ площадкаи калон да батареяи офтобӣ доранд солнечни батарея аю пеш мебаранд баъзеш ҳастае ки ҳами барқ истифода мебарад ҳеҷа ҳазорта зиёд агар хато накунам фабрикаҳо ҳастанд хай хулоса гап дигаст рафт бародаро хай сабабша гуфтам ки барои чӣ фаъолият надоштам баъзеҳо видеоҳои қаблим да пешинам да нависондестанд ки бобоҷон меди як ҷо шид гуфта пурсон шидестанд хай сабабаш ҳамин буд бародаро якчанд вақт бигем ки фаъолият намекунем ба ҳамин сабаби ки телефонам таи мушкилӣ шид бародаро хай телефони ман ҳамуқа гарон несте бародаро телефони ҳамун арзона ки камбағалия ростигар хай телефон муҳим несте бародаро чо мекунӣ телефони қимат суми ки телефонашо мехарӣ хонаро ин мекунӣ падару модарро ягон чӣ мегӯ бихарен да ҳафтум дубо ман да ҳамиш бас ака бародаро ман ҳамун қадар завқам надорам ростигар телефонҳое ки мегиранд айфон 15 айфон 16 алҳамдулилло зуру мераса ободани гирифтандане ки ростигар завқ надорам бародаро ин ама чӣ хеле ки мебинен ин ама раи калон да биромадам бародаро уже дар раи калонам ана ҳози автобус меояд ман ҳаракат мекунам тарафи шаҳр хай худованд ҳаматан нигабон боша ҳазор ҳамад ҳамун нафароеда ки охир ҳамара шинаванда будан гӯш кардан хай намо ҳами майда майда макоси аъло мерем тарафи шаҳр хай худо хоста боша бо иншоалло ки наворои ояндада бо тамошо мекунем худованд нигабонтон боша бародаро як борига ай ҳамад гуфти гапҳо узри зиёд ки идда натонистем ана ягон эфир кунем ягон табрикотӣ хай худованд нигабонтон боша бародаро иншоалло ки видеои пеша бо тамошо кунем навбатира худованд нигабонтон